ана духтаро куртарам духта гирифтам. ҳозир ки я утик мекунам остиношаву баъд мириштоша канаму пеш ҳамин ягон нигин мечаспонам. нигин часпонуша ҳамин нигини хидаш немхе кабуту ними зард ягон хигул када мегум часпонушада ҳамин ҷоҳош. мириштоша канам гирам ба даст духтагиёма. каштам анака неви плечикшоша хоб кунам барои нигин задан хеле қумба места меғалт намеса хушу нигин дода багашта утик мекунам мегирам ҷои плечикшо багашта соз мекунам намхе ягон нигин кунам мегум ҳамин ҷода
ина тамошобинон картара духта гирифтам аз ҷая аборига утик мекунам қаддошаву барошамаша ҷинчда утик мондум намехикадам нигина ҳарҷо чиндам ҳам ай свет ҳам ай кабуд ҳам ай зард ҷинчда утик кунам шава тамом иҷа боша духтаро картара духта гирифтам маша тамом кардам золаи чакчак гирифтаги будам ҳамааш мебудем ҳамин золаи чакчак як чи мерава тухмо камтар намаку истода ҳамихе гирифта пешакӣ монам камтару гирафтум туна кардамша ҳамикаф мебаремша ҳазор раҳмати калон ки дастгирӣ мекунед дастгиришмо пешравӣ мебошад то охир навора бо мо бошед тамошобиноно ҳамроҳӣ кунед дастгириро фаромӯш накунед инҷо духтаро ами камтарак ова гарм мекунам сукушонкаро монам ки сукушонка бе ҳалға осибадай камтар тинук шава раимам да ови гарм беса тинук шава камтар ина ҳамааш пухта гирифтам ҳозир яку камтар мерезаму ба мавиз чормағз надорам мавизи холикати алараш мекунам якҷоя карда мегирам
ана духтаро чакчакам уже ҳамаашро тайёр карда гирифтам. ҳамихел мавизи холи чормағз надоштам, кандидам надоштам. Хай мавизи холи катӣ мекунам. намихел мавизи холи катӣ кардам. накиҷа бошад тайёрӣ ба бега да каду шӯрбо мекунам тамошобинон. ҳозир кадуа пускаму дагидам дегам инда тайёр кардам. ону гӯшт андохтагим пешакӣ гӯшт бирон шиса гуфтам. баъд ира меандозам кадура то кадумон сурх шана пиёза реза мекунаму мебинем чӣ қадр хушту сурх шава паза. пиёзмона меандозем. саузмона меандозем. навбат ба савзи мемонам ин қаки бирон шава баъд меандозам. ҳамаш якҷоя намеандозам. навбат ба картошкамона меандозем. мемонам ин қадр бирён мекунша. баъд овша меандозам, намаку тамача меандозам. инҷоша духтаро бегада питсаам кардам як бора. дерши сабад гуфтам хай биё як питса кунам. авоқоти моам тайёр шуд. шишта ужин мекунем. ба ҳама яки шумо моҳи шариф рамазон муборак бошад. кадоми хурда сабша иштиҳоитон ба моам ҳамчунин. инҷоша ман дар дили косам занҷабили тезак андохтам. ҳаминҷа боша влога ба охир мерасонем. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ. худо нигаҳбонатон. дастгирира фаромӯш накунед.